назаршоҳ Лангаршоев сокини Душанбе пули истифодаи нерӯи барқро саривақт пардохт мекардааст, вале як рӯз омада ба ӯ гуфтанд, ки беш аз 600 сомонӣ қарздор аст. ноябр буд, назорши хона ба омадам, гуфтанд, ки бародари азиз, ба фикри ман ҳамин ҳисобкунаки шумо кам кор мекунад. гуфт як кор мекунем. ана ира мо бояд ҳисобкунака канем, баъд лаборатория бурдан дар кор, лаборатория уже хулосаша мебурорад. ташхиси озмоишгоҳи шабакаҳои тақсимоти барқ нишон додааст, ки ҳисобкунаки барқии ӯ корношоям аст ва дуруст ҳисоб намекунад. ба ӯ гуфтанд, айни замон хотираи дигари ҳисобкунаки барқӣ ҳаққи истифодаро дуруст ҳисоб мекунад ва Назаршоҳ Лангаршоев бояд 600 сомониро пардозад. ба ҳамин сабаб Назаршоҳ Лангаршоев шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанберо ба додгоҳ кашидааст, ки ӯро беасос қарздор кардааст. дар баҳсҳои додгоҳӣ аз ҳуқуқи муштарӣ намояндагони иттифоқи истеъмолкунандагони Тоҷикистон ҳимоят мекардаанд. ҳуқуқшиносони ниҳод мегӯянд, муштарӣ ҳақ аст. саволи асосӣ ҳамин ҳаст, ки чаро ҳамин 9000 киловатт пешакӣ дида нашуд, сари вақт дида нашуд, вақте ки 10 киловатт буд, 20 киловатт буд, 30 киловатт буд. вакили дифоъ мегӯяд, дар мурофиаҳои додгоҳӣ мутахассисони шабакаҳои барқӣ посухи дақиқе намедоданд. дар шабакаҳои тақсимоти барқи шаҳри Душанбе нахостанд мавзӯъро шарҳ диҳанд. дар ин идора гуфтанд, воқеан ҳисобкунакҳои барқии истеҳсоли Хитой ду хотира дорад, вале на ҳама сокинон аз ин бохабаранд. ҳоло додгоҳи ноҳияи Шомансур ҷонибҳоро ба созиш даъват карда ва гуфтааст нисфи қарзро муштарӣ, нисфи дигарро шабакаҳои барқӣ супорад. Назаршоҳ Лангаршоев пардохтааст, вале тарафи муқобил не. шикоят аз шеваи кори нозирон ва барзиёд ҳисоб кардани пули барқ дар Тоҷикистон зиёд аст ва муштариён аксаран мудирияти нодуруст дар барқи тоҷикро сабаби ин моҷароҳо медонанд. ширкате ки бузургтарин ширкати қарздори Тоҷикистон аст.